тасаввур кунед, ки шумо ҳамроҳи оилаатон оромона хӯрок мехӯред. Ногаҳон таркиши сахте ба амал меояд. Вақте дуд камтар мешавад, шумо мефаҳмед, ки зану ду фарзандатонро аз даст додаед. Инҳо барои Гвандон фақат як шурӯъи достон аст. Марде, ки баъд аз ин рӯйдод бо писари хурдиаш ба тарафи ҷангал меравад ва ба муддати 41 сол аз шаҳр дур зиндагӣ мекунад. Салом, ба як барномаи дигар аз канали Некатоб хуш омадед. Дар барномаи имрӯза шумо бо марди ветнамие шинос мешавед, ки бо писари худ ба ҷангал рафта ба муддати 14 соларо анҷом дод. Дар охири барнома бошад, шумо зиндагии ҳозираи ӯ шинос мешавед. Дар канали Некатоб омӯзиш дар зангларо пахш намоед. Баъд як лайки дигар мо роликро сар мекунем. Рафтем. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонед, дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва ширкати 1x ба шумо имконияти беҳтаринро фаворо меорад, ки шумо дар ин бозиҳо мисол пул монда бурд кунед. Ва ссилкае ки дар комментария, ман аввалин комментарие ки закрепит кардагием, дар ҳамоҷа ссилкааш мондагиаш шумо метавонед дароен регистратсия кунед, промокоди некара истифода барен, ба шумо 5000 рубл бонус метиҳам ва ина шумо метавонед дар депозити аввал истифода барен ва бурд кунед. Дар ҷаҳони муосир ҳеҷ кас ҳозир нест, ки шаҳрҳоро раҳо кунад, барои зиндагӣ ба ҷангал равад. Аммо ин мард барои ҳимояи писараш аз ҷангу хунрезӣ ба хулосае омад, ки ин корро анҷом диҳад. Гвандон ҳамроҳи ҳамсар ва се фарзандаш зиндагии хубе дошт. Аммо замоне ки дар яке аз рӯзҳои соли 1972 хонааш тавассути як мушаки амрикоӣ вайрон шуд. пас аз ин воқеа ӯ ба хулосае омад, ки ба ҷангал равад, зеро танҳо зиндагӣ дар байни ҳайвонот метавонист роҳе барои дурӣ аз ҷанг бошад. Ин мард ҳатто тасаввурашон намекард, ки шояд дар 40 соли оянда бо одамоне рӯбарӯ шавад, ки то ин ки соли 2013 мардуми маҳаллӣ ин падару писарро диданд, ки ба таври аҷибе ба зиндагии ҷангалӣ одат кардаанд. Барои ёфтани ин падару писар ҳатто ҳукумати маҳаллӣ ташаббус кард. Гвандон бо писараш дар ҷангале зиндагӣ мекард, ки дар 40 метр чуқурӣ ҷойгир буд. Мардум дар байни ин ҷангал лонаеро ёфтанд, ки дар ин мард 82 солае бо писараш зиндагӣ мекард. Гвандон он қадар заиф ва нозук шуда буд, ки рост истодан наметавонист. Мардум ӯро ба беморхона бурданд. Рӯзноманигорон ҷамъ шуда аз онҳо хостанд, ки ҷои зиндагиашонро нишон диҳанд. онҳо ҳам ин хоҳиши рӯзноманигоронро қабул карданд. Гвандон намедонист, ки дар ин муддати ҷангии Ветнам тамом шудааст. Писари ӯ дур аз шаҳр ба воя расида, дар бораи зиндагии шаҳрӣ чизе намедонист. падараш дар бораи одамон ва ба ӯ чизе нагуфта буд. Барои ҳамин рафтори ӯ бо одамон хеле аҷиб буд. аҷибтар аст ин ки падару писар чӣ гуна ин қадар сол тавонистанд дар ҷангал зинда боқӣ монанд. Гвандону писараш ҳамроҳи дастаи таҳқиқотӣ ва рӯзноманигорон 5 рӯз дар ҷангал зиндагӣ карда, то дар бораи зиндагӣ дар ҷангал бештар маълумот диҳад. аз равшан кардани оташ гирифтан то шикору моҳигирӣ ва пухтани хӯрок. ин падару писар барои худ аз чӯб ва барги дарахтон лона сохта буданд. барои ҳамом бошад, аз як обшори хурде истифода мебурданд. барои нӯшидан ҳам оби кифоят доштанд. зиндагӣ дар миёни ҷангал чунон онҳоро дигар карда буд, ки Гвандон дигар ба забони модариаш гап зада наметавонист. писараш бошад, дар бораи занон чизеро намедонист. ин писар ҳавопайморо дар осмон дида буд, аммо дар бораи вақт ва замон чизе намедонист. ӯ фақат медонист, ки офтоб ҳар рӯз тулӯ мекунад, боз фурӯ меравад. вале бо ин вуҷуд Гвандон бо рӯзноманигорон рафтори хубе дошт ва ҳамеша табассум мекард. писараш дар бораи барқ чизе намедонист ва фикр мекард, ки равшанӣ фақат аз оташ ва офтоб мешавад, яъне аз оташ ва офтоб ба даст меояд. писар акси худро фақат дар об дида буд ва танҳо рақами 10 ҳисоб карда метавонисту халос. ин ду нафар 40 соли зиндагиашон аз як ҷо ба ҷои дигари ҷангал мекӯчиданд. онҳо вақте ба ҷои дигар мерафтанд, хонаҳои худро ҳарчи мустаҳкамтар ва баландтар месохтанд, то аз ҳамлаи ҳайвоноти ваҳшӣ дар амон бимонанд. бо вуҷуди меваҳо, падару писар ҳайвоноти гуногунро шикор карда, аз гӯшти онҳо мехӯрданд. аз мушу мор ва куршапара гирифта то маймун ва моҳӣ. бо вуҷуди ин ки имкониятҳои ошпазияшон суст буд, аммо барои худ хӯрок мепухтанд. соли аввалии зиндагӣ дар ҷангал ҳама кор бар дӯши падар буд, зеро писараш ҳанӯз хурд буд ва коре кардан наметавонист. зеҳни ин писар ба хотири дур мондан аз одамон мисли кӯдак боқӣ мондану рушде накардааст, яъне дар ҳамон солҳои кӯдакиаш боқӣ мондааст, ба он нигоҳ накарда, ки ҷисмаш бузург шуда буд. вақте ки писар ба воя расид, нигоҳубини падарашро бар уҳда гирифт. падар ки заиф шуда буду фаромӯшхотир шуд. чизи аҷиби дигар ин аст, ки ин ду нафар дар давоми зиндагиашон ба бемории ҷиддие гирифтор нашуданд ва аз дору истифода набурданд. баъзан вақт хӯрокҳои заҳрнок мехӯрданд, аммо бо гузашти замон одат карданд ва ин мушкилӣ бартараф шуд. солҳои охир вазъияти саломатии Гвандон бад шуд, зеро сину соли ӯ тақрибан ба 90 мерасид.
писар барои муҳофизат кардани падар шабҳои дароз намехобид ва кӯшиш мекард ки ӯро гарм нигоҳ дорад. писар бо паси сар кардани ҳазорон шаби торик дар ҷангал аз дидани равшанӣ дар ҳайрат монда буд. як вақтҳо падар ба ӯ дар бораи телевизор гуфта буд. ӯ бо дидани ин қуттӣ фаҳмид ки дар байни ин қуттӣ одамони ҳақиқӣ вуҷуд надорад. баъди баргаштан аз ҷангал писар оҳиста оҳиста ба зиндагии иҷтимоии нав рӯй овард. ҳоло ӯ кӯшиш мекунад ки аз маҳаллии зисташон дуртар наравад. онҳо дар хонаи наздики ҳамон ҷангал зиндагӣ мекунанд. ҳамсояҳо кӯшиш мекунанд ки ба онҳо кӯмак кунанд. онҳо ҳанӯз мушкилоти зиёдеро дар пеши роҳ доранд. бархилофи падар писар бештар ба ҳаёти оддӣ одат кардааст. пирамард ҳанӯз ба ахлонаи ҷангалиаш фикр мекунад ва мехоҳад ки аз деҳа баромада рафта ба ҳамон ҷангал зиндагӣ кунад. ин достон ки ҳарчанд дарднок ба назар мерасад, аммо ин писар ҳар чизеро ки дар бораи зинда мондан лозим аст омӯхтааст. бояд гуфт ки дар тӯли зиндагӣ ҳар касе дар дохилаш кӯдаке зиндагӣ мекунад, вале зиндагӣ ба сабки муосир ва фишори кор гоҳе ин кӯдакро аз мо мегирад. аз кофтукоби ин падару писар дар ҷангал 7 сол мегузарад. эҷодкорони мустанад баъди чанд сол боз ба дидани ин падару писар омаданд. ин эҷодкор писарро бо худ ба як ҷазирае бурд ки дар он касе зиндагӣ намекунад. дар ин сафар ӯ аввалин парвозашро таҷриба кард. дар рафти парвоз ӯ атрофро ба шавқ тамошо мекард. онҳо 2 рӯз дар ин ҷазира боқӣ монданд. писар дар бораи дороии чизе ки намедонист инчунин намедонист ки оби баҳр намак дорад. ӯ ҷазираро киштии бузурге тасаввур карда аз тарси ин ки киштӣ чапа мешавад шабҳо нахобид. баъди ин сафар онҳо ба шаҳр рафтанд ва писар бори аввал биноҳои осмонбурро дид. ӯ пас аз дидани шаҳр он қадар ба шаҳр баҳои хуб надод ва гуфт ки ҷангал аз ин ҷо беҳтар аст. шабҳо дар меҳмонхонаҳо намехобид ва тарсону ҳаросон ба назар мерасид. ин писар аллакай ба наздикии 50 сола мешавад. ӯ мехоҳад ки барои худ хонае сохта ҳатто оиладор шавад. достони ӯ диққати сайёҳонро ба худ ҷалб кардааст. ин сайёҳон ба зиёрати ӯ омада аз ӯ ёд мегиранд ки чӣ гуна дар шароити душвор зинда монанд. аммо сарнавишти падар чӣ шуд? дар бораи ӯ пас аз баргаштан аз ҷангал бештар ҳам фаҳмида мешавад. мехоҳанд дар бораи зиндагии ин 2 нафар филм созанд. гвандон бисёри вақт ба ҷангал меравад ва зиндагии шаҳр чандон розӣ нест. 41 сол зиндагӣ дар ҷангал ва дур будан аз ҷангу фишор, кор ва ҳаёҳуву олудагии ҳаво ба ин мард таҷрибаи хубе додааст. барои ҳамин дил кандани ӯ аз ҷангал корӣ мушкилест. ҳиссиёте ки одамони имрӯза камтар онро мефаҳманд. дӯстони азиз, чудесни миёд ҳамин дорое ки ҳозир шумо дар болои экранотон дидестем барои бақувват кардани мардонагӣ, узвҳои мардонагӣ, барои бардоштани иммунитет ки медоне иммунитет барои ҳамин хинук назадан ва барои дигар намуди касалиҳо фоида дорад ва инчунин бақувват мекунад мушакҳои бадана ва ҳам қувва мебахшад. одам хастагиша ҳис намекунад танҳо баъди истеъмоли ана ҳамин доруи гиёҳӣ ки аз асали тоза тайёр карда шудааст. ва инчунин табибони муосир исбот кардаанд ки ин чудесни миёд ба узвҳои занон низ бениҳоят фоидаи мусбат дорад, яъне фоидаи калон дорад ва барои занон низ тавсия дода мешавад. шумо ин доруи гиёҳиро ки аз асали тоза тайёр карда шудааст метавонед танҳо аз ширкати азия маркет бо тариқи ҳамин номере ки дар рӯи экран дидестен занг зада барои худ фармоиш диҳед ва аз канали нека салом расонед. ба шумо боз 30% тахфиф рафта истодааст танҳо дар ҳамин ҳафта. успед кунед бародаро, харидорӣ кунед ки